дастаи танкистони Тоҷикистон дар мусобиқаи биатлони танки 2020 ҷои аввал ва дуюмро дар пойгоҳи инфиродӣ соҳиб шуданд. Ин мусобиқа дар сатҳи байналмилалӣ доир шуда беш аз 25 давлатҳои ҷаҳон иштирок намуданд. Мусобиқаи ҳарбӣ дар машқгоҳи алабинои шаҳри Подмаскави Федиратсияи Русия санаи 24 август оғоз шуда то 5 сентябр давом мекунад. гурӯҳҳои мо, экипажҳои мо аз намуди индивидуални гонка имсол ҷои аввалу дуюмро ишғол намуданд. Экипажҳои дуюм ва якум экипажи гурӯҳи Тоҷикистон. Ин яке аз ҳамон дастаҳо соли гузаштаам ҷои аввал дар дивизиони дуюм, дивизиони худ ҷои аввалро сазовор шудагӣ буданд. Бинобар ин бо дастгирии пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳда сифориш шуда буд ки ҳамин экипажҳоро бо омода карда барои номи Тоҷикистон ва кишвари моро баланд бардоштан экипажҳоро омода карда бо дастгирии роҳбарияти болои суда, вазорати мудофиа маводу сӯзишвории лозими ҷудо карданд, экипажҳо омодагӣ диданд. Ин сазовори он гашт ки ҷои аввал ва дуюмро дар Федератсияи Русия байни давлатҳои бисёр ҷои аввал ва дуюмро ишғол намуданд. ин мусобиқа се экипаж ё худ дастаи асосӣ ва як дастаи иловагӣ барои захира иштирок намуданд. ғолибон дастаи дуюми Тоҷикистон аст ки командири танки Некрӯз Одинаев буд. ҳар даста ё худ экипаж 3 нафарро ташкил медиҳад ва ба ғайр аз командири даста нишонгир ва механик ронанда низ дар ҳайати дастаанд. омодагии ҷиддии дастаи Тоҷикистон ба ин мусобиқа боиси ғалабаи гурӯҳи экипажи дуюми дивизия гардид. ҳадафи асосии озмун ин дӯстии халқҳо байни давлатҳо ва баланд бардоштани маҳорату малакаи касбии қувваҳои мусаллаҳ ва хизматчиёни ҳарбӣ. ин гурӯҳ бо дастаҳои кишварҳои Абхазия, Конго ва Лоайс рақобат карданд. вазорати мудофиаи Русия навори ин сабқатро нашр кардааст. ронандаи танк тавонист моҳирона монеаҳоро пасисар карда барои муваффақ шудан ба ғолибият имконияти васеъро фароҳам овард. дар ин мусобиқа 2 экипажи дивизионӣ ҷойҳои аввалу дуюмро ба даст оварданд. гурӯҳҳое ки иштирок карданд, экипажҳое ки иштирок карданд дар 2 гарнизон иштирок карданд, машқ карданд, тамрин карданд. ин дар гарнизони Хатлон ва як моҳ дар гарнизони Суғ дар машқгоҳи Чоруқдарон як моҳ тамрин карданд. баъд аз он ба Федератсияи Русия равона карда шуданд. экипажҳое ки иштирок кардагиянд онҳо обтобехта ва омодаанд, маҳорату малакаи касбӣ баланд доранд. чанд маротиба аст ки дар ин навъи машқҳо иштирок мекунанд. Тоҷикистон доимо дар ҳамин машқҳо иштирок мекунад. аз қариб гӯем аз таъсисёбии ҳамин машқҳо Тоҷикистон иштирокчии ҳамин машқҳо аст. тариқи имо бо яке аз иштирокчии ин мусобиқаи ҳарбӣ Саидамин Мӯминов суҳбати кӯтоҳ анҷом дода шуд. имконияти бештари расонидани иттилоъ аз ҷои ҳодиса фароҳам набуд, зеро машқ барои қисмати дигари мусобиқаи ҳарбӣ ҷараён дошт. ин гурӯҳи экипаж пагоҳ дар бахши эстафета бо намояндагони дигар кишварҳои ҷаҳон қувваозмоӣ мекунанд. пагоҳ санаи 2 сентябр дар бахши эстафетаи мусобиқаи биатлони танки 2020 Тоҷикистонро экипажи 3 ва 2 дивизия муаррифӣ хоҳанд кард. мусобиқаи биатлони танк 2020 рӯзи 5 сентябр ҷамъбаст мешавад. гузориши Мафнушкурова, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилооти хабар.